вазорати кишоварзии Тоҷикистон аз пайдо шудани бемории миёни чорво хабар дод, ки дар баъзе минтақаҳои кишвар мушоҳида шудааст. ин беморӣ илтиёби пӯст буда ба чорвои калон хуруҷ кардааст. дар вазорати кишоварзӣ гуфтанд, маълумот дар бораи ин бемориро аз оҷонсии амнияти озуқаворӣ дастрас намуданд. ягона ҳоли беморие ки аҳолии кишварро ба ташвиш овардааст, ин илтиҳоби пӯст, дерматити пӯсти чорво мебошад, ки бемории вирусе, лекин аллакай нисбати ин кордои рафта истодааст. дар вазорати кишоварзӣ гуфтанд, барои пешгирии ин беморӣ дар саросари кишвар эмгузаронӣ ба нақша гирифта шудааст. хатар фақат агар дар соли саздан ҳам чорво зиёд мерасонад халос ва аҳолӣ ин касал яъне сурат намеёбад аз ҷумлаи зонукон. аз чорво фақат ки агар ки аз чорво ба чорво агар микробҳои агар ки зараррасон агар сурат ёфта бошанд ба чорвои дигар мегзаранд. бори аввал аст. бале. як мутахассис дар оҷонсии амнияти озуқаворӣ тавсия дод, ки чорвои гирифтори бемории илтиёби пӯстро шишу ҷигарашро истеъмол намудан мумкин нест, вале гӯшту шири онро баъди сахт пухтан хӯрдан мумкин аст. дар вазорати кишоварзӣ дақиқ посух надоданд, ки ин беморӣ чӣ гуна пайдо шудааст ва то ҳол чанд ҳолатро сабт карданд. пайдо шудани бемории илтиёби пӯст миёни чорворо гӯштфурӯшон низ шуниданд. онҳо нахостанд дар ин бора суҳбат кунанд. бархе сокинон нигаронӣ карданд, ки дар ин чанд ҳафтаи ахир нархи гӯшт гарон шудааст ва баъзе сару садоҳое ҳаст, ки сабаб ҳамин беморӣ аст. рӯзои пешина ва 70 буд, ҳозир 85 аллакай. вазорати кишоварзӣ гуфт, афзоиши нархи гӯшт ба ин беморӣ рабт надорад, балки талабот ба истеъмоли гӯшт бештар шудааст. хуруҷи бемориҳои гуногун миёни чорво дар гузаштани сабт шуда буд ва сокинонам аз талафи чорвои худ аз таъсири ҳар гуна бемориҳо нигаронӣ доштанд. ҳоло масъулон барои пешгирии бемории илтиёби пӯст даст ба кор шуданд, то бахши чорводорӣ аз ин беморӣ зиёни ҷиддӣ набинад.